тавассути асари бадеӣ паймудани саҳифаҳои таърих дилработар аст, зеро дар ин маврид далоили таърих дар либоси бадеият пеши чашми хонанда ҷилвагар мегардад ва хонанда баҳраи дучанд мебарад. дарёфти далоили таърих, ҷараёни воқеаҳо ва лаззат аз камоли бадеъ. ҳадафи баъдӣ аҳамияти тарбиявӣ доштани асарҳои таърихӣ мебошад. дар эҷодиёти нависандаи халқии Тоҷикистон Сотим Улуғзода охирин асари калонҳаҷми ӯ Фирдавсӣ мавқеи босазо дорад. Фирдавсӣ романест ки мавзӯъ ва масъалаҳои зиёди ватанпарастиву хештаншиносиро дар бар мегирад. нависанда дар маркази сюжети роман нақши Ҳаким Фирдавсиро гузошта, ӯро ба сифати шоири ҳақҷӯ, ростгӯ, ватанпараст, додхоҳ ва олиҳиммат тасвир менамояд. дигар образҳои асар аз ҷумла Фотимабону ҳамсари Фирдавсӣ, Манижа ва Ҳушанг фарзандонаш, Абу Дулаф, Муҳаммад Лашкарӣ, Ҳусайн Қутайб, Салоҳиддин Дуредгар, унсурии шоир дар такмили образи асосӣ саҳм гирифтанд. романи дӯстдоштаи ман ин романи Фирдавсии устод Сотим Улуғзода аст, ки дар бораи яке аз шоирон ва адибони маъруфи гузаштаи мо устод Абулқосим Фирдавсӣ маълумот додааст. чӣ тавр устод Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома менависад, дар асари мазкур зикр шудааст. хусусан сарманшаи асосии навиштани шоҳнома аз тарафи Абулқосим Фирдавсӣ дар он аст, ки вай асари мансури худойнома ки Абдумансур ибни Абдураззоқро мехонад ва аз ҳамин ҷиҳат вай илҳом мегираду асари мазкурро ба тариқи назм менависад ва дар он иловаҳо мекунад. романи мазкур бисёр шавқовар аст. хусусан ман бо хондани ҳамин асар як рӯҳияи тоза гирифтам. устод Фирдавсӣ ҳар қадар ки кӯшиш кард шоҳнома навишт, вале дар зиндагии худ ягон қадрдонӣ нашуд. бояд гуфт ки Сотим Улуғзода ба офаридани образи Фирдавсӣ яку якбора напардохта, сараввал достонҳои шоҳномаро аз назм ба наср баргардонида, солҳои 1976-1977 дар 2 китоб пешкаши хонандагон гардонидааст, ки ин ҳама пайвандгариҳо ба эҷодиёти Фирдавсӣ барои ташаккулу инкишофи образи шоири ҳамосаро беасар намонд. ҳамин тавр соли 1986 романи Фирдавсӣ рӯи чоп омад, ки он чун як нав ҷамъбасти тамоми асарҳои адабии то он давра ба майдон омадаи нависанда буда, дар айни замон барои офариниши образи Фирдавсӣ ва асари безаволи ӯ Шоҳнома саҳифаҳои нав боз намуд. романи мазкур бисёр шавқовар аст. хусусан ман бо хондани ҳамин асар як рӯҳияи тоза гирифтам. устод Фирдавсӣ ҳар қадар ки кӯшиш кард шоҳнома навишт, вале дар зиндагии худ ягон қадрдонӣ нашуд. ҳарчанд ки дар зиндагии устод Фирдавсӣ бисёр азобҳо кашид, вале номи ӯ то абад ҷовидонӣ зинда монд. ба андешаи бисёре аз адабиётшиносон бузургтарин хидмати устод Сотим Улуғзода таълифи романи Фирдавсӣ маҳсуб меёбад, зеро насри тоҷик асареро ба ин бузургиву гаронарзишӣ ёд надорад. аз ҷониби дигар шахсияти Фирдавсӣ мақому ҷойгоҳи ӯ дар таърихи фарҳангу адабиёти ҷаҳонӣ андак нест. гузашта аз ин, адибе ки ба худ ҷуръати тасвири симои чунин бузургмардеро медиҳад, бояд фарогири донишу мутолиаи густурда, бохабар аз раванди рушду камоли фарҳанги ҳазорсола бошад. Сотим Улуғзода бидуни шак омодагиҳои лозимаро барои эҷоди чунин асаре дар ихтиёр дошт ва ошноии ӯ бо рӯзгору осори устод Фирдавсӣ аз замони ҷавонӣ шурӯъ шуда мунтазам ташаккул меёфт. романи Фирдавсӣ дорои мазмуни баланди таърихию бадеӣ буда, фарогири мавзӯъу масъалаҳои гуногун мебошад. нависанда дар романи Фирдавсӣ аз тахайюли бадеӣ, ки ҳақиқати адабиётро бе он наметавон дарёфт, бо мавқеъ ва дар мавриди мувофиқ истифода намудааст. аз ҷумла дар асар образи ҳамсари Фирдавсӣ Фотимабону, фарзандонаш Ҳушанг ва Манижа бофтаи хаёлии нависанда мебошанд. романи Фирдавсӣ асари миллист. аз ин рӯ нависанда ба хотири зинда кардану нигоҳ доштани рӯҳи миллии асар аз тасвири воқеа ва кушоиши гиреҳҳо, таҷассуми ақидаву ғояҳои нек, чигунагии образу характерҳо моҳирона истифода намудааст. устод Сотим Улуғзода аз рӯи шоҳнома асари мазкурро офаридааст ва ин асар на танҳо дар бораи шоҳнома, балки дар бораи ҳаёти худи шоир, дар бораи таваллуди вай, зану фарзанд, дар бораи зиндагӣ
و فعالیت شاعر آورده شده است. من توصیه می‌دهم که خوانندگان نیز همین اثر را مطالعه کنند، چون که هر یک انسان با خواندن اثر مذکور روحیه تازه میگیرد و میفهمد که هر یک انسان وقتی که مهنت میکند، مهنت او البته بی پاداش نمیماند. قابل ذکر است که جایگاه و نقش این اثر بزرگ در پرورش خودشناسی و خودآگاهی ملی، احساس بلند وطنداری و مهنت دوستی نهایت ارزشمند می باشد. همین طور باید گفت که ساتیم اولوغزاده با ایجاد رمان فردوسی در تاریخ ادبیات دوره نو تاجیک یک نوع تازه رمان نویسی را کشف نمود. بینندگان عزیز، شما می توانید اثر مذکور را از دلخواه کتابخانه‌های جمهوری دست